ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилооти навидро бо муҳимтарин хабару ҳодисоти рӯз дар дохили кишвар ва берун аз он манзури шумо мегардонем. Дар студия Рамзия Ҷураева дар оғози барнома бо сархати муҳимтарин хабарҳо шинос шавед. дар шаҳри Исфара маркази фарҳангии рӯззабон дар вазъи тантанавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ташаккули фазои мусоити сармоягузорӣ дар татбиқи саноати кунунии бо сурати кишвар зимни конференсияи байналмилалӣ матрах гардид. роҳи мошингарди Хуҷанд-Ашт аз таъмири хушсифат бароварда мешавад. бар сири тамбашавии одамон дар ҷануби Нигерия беш аз 30 нафар ба ҳалокат расиданд. дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон пеш аз марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2022 охирин бозии санҷиши худро доир намуда ба шаҳри Тошкент сафар кард. рӯзи гузашта дар шаҳри Исфара маркази фарҳангии рӯззабон дар вазъи тантанавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дафтари кории ин марказ дар бинои мактаби байналмилалии «Контакт» ҷойгир буда дар расми кушодии он як қатор меҳмонони воломақом ширкат варзиданд. барномаи консерти рӯҳии иштирокчиёнро болида гардонид. саҳни мактаби байналмилалии «Контакт» воқеъ дар шаҳри Исфара имрӯз фазои идона дошт. дар ин ҷо маркази фарҳангии русӣ мавриди истифода қарор дода шуд. хонандагон бо расми хуби тоҷикона меҳмонони воломақомро бо нону намак истиқбол гирифтанд. нахуст консули генералии Федератсияи Русия дар шаҳри Хуҷанд Андрей Варламов, роҳбари намояндагии Россотрудничества дар ҷумҳурии Тоҷикистон Иван Иванов, ҷонишини роҳбари намояндагии Россотрудничества дар ҷумҳурӣ Роман Масан, муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоиён ва дигар меҳмонон аз мактаби байналмилалии «Контакт» дида намуда бо ҷараёни таълими хонандагон аз наздик ошно шуданд ва бо муҳассилини ин муассисаи таълимӣ мулоқот карданд. баъдан меҳмонон ба толори маҷлиси ин дабистон даъват гардида дар расми кушоди маркази фарҳангии рӯззабон ширкат варзиданд. муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоиён меҳмононро ба Исфараи офтобрӯя хайрамақдам гуфта қайд кард ки муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия 8 апрели соли 1992 барқарор шуданд. Русия яке аз аввалинҳо шуда истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро эътироф намуд. дар муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Русия ҳамкориҳои фарҳангӣ гуманитарӣ ҷойгоҳи муҳимро ишғол менамоянд. Таджикистан и Россия благодаря дружественному отношению наших глав государств добился заметных успехов на пути социально-экономических преобразований и укрепления государственности. Сегодня обогатились основы многоплановых отношений наших стран новыми договоренностями и вывели их на уровень стратегического партнерства. Политические контракты на высшем и высоком уровнях осуществляются на регулярной основе. зимни баромадаш консули генералии Федератсияи Русия дар шаҳри Хуҷанд Андрей Варламов хушҳолии худро изҳор намуда зикр кард ки имрӯз дар шаҳри Исфара рӯйдоди муҳим ба вуқӯъ пайваст ки ин кушодашавии маркази фарҳангии русӣ дар заминаи мактаби байналмилалии «Контакт» мебошад. Благодаря генеральному директору ООО «Контакт Интернешнл», руководству Хукамата города и упорству председателя Координационного совета российских соотечественников в Таджикистане, они наконец-то имеют свой шикарный офис. Это наглядно говорит об особых отношениях России и Таджикистана, о заботе таджикских властей и выходцев из Республики Таджикистан, которые в России нашли свою вторую родину, о заботе о проживающих здесь соотечественников. Поэтому спасибо вам за это. роҳбари намояндагии Россотрудничества дар ҷумҳурии Тоҷикистон Иван Иванов ифтитоҳи маркази фарҳангии русиро дар Исфара муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ кард. Север — это же культурная часть страны, правильно? Мы же все прекрасно знаем, что здесь и 6 университетов в Худжанде. Я начинал свою работу здесь с 2017 года. И вы знаете, очень много посетил мест, очень много городов, проехались и по школам, бывал от Ашта до Памира, поэтому много чего довелось посмотреть. Я вам честно скажу, я и по миру поездил много где, но подобных заведений, я вам честно скажу, далеко не везде можно найти. А то усердие и, скажем так, отношение, с которым граждане Таджикистана
вкладывать свою душу в образование, могут позавидовать многие страны. муассиси мактаби байналмилалии контакт директори генералии ширкати сохтмонии контакт интернешнл исроилҷон улмасов доир ба ҳадаф ва самтҳои фаъолияти ин ширкат ва муассисаи таълимӣ ҳарф зад. Мы прекрасно знаем, что, как и другие компании, главная наша ценность – это кадры. Лучшие кадры, хорошие кадры. А у хороших кадров, чтобы найти, у них должен быть хороший фундамент. А чтобы хорошего фундамента построить, нужна хорошая школа. Вот почему мы построили на сегодняшний день эту школу. баъдан дар вазъи тантанавӣ исроилҷон улмасов калиди рамзиро бароҳбари маркази фарҳангии русӣ людмила григорьевна супорид. ҷоиз ба қайд аст ки 17 апрел дар шаҳри исфара асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мактаби байналмилалии контактро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. муассисаи таълимӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бародарон исроил ва нарзулло улмасовҳо барои 800 хонанда дар як баст бунёд шудааст. дар мактаби байналмилалӣ 50 нафар омӯзгор аз дохил ва хориҷи мамлакат ба таълиму тарбияи хонандагон машғул буда мактаб дорои 40 синфхона мебошад. тамоми шароити муосири таълим фароҳам оварда шудааст. дар ошёнаҳои аз 1 то 4 ҳамчунин 12 синфхонаи маҳфили шоҳмод, расмкашӣ, мусиқӣ, 2 утоқи информатика, химия, биология, физика, омодагии дифои ҳарбӣ, китобхона бо адабиёти гуногун ва китобхонаи электронӣ мавҷуд аст. дар синфхонаҳои таълимии муассиса омӯзгорони соҳибтахассус бо истифода аз асбобу аёниятҳои дарсӣ бо хонандагон машғулият доир мекунанд. дар муассисаи таълимии байналмилалӣ ба ҳунаромӯзии насли наврас низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида синфхонаҳои барҳавову алоҳидаи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон таъсис дода шудааст. барномаи консертӣ бо иштироки хонандагони муассисаи таълимии рақами 1 ба номи александр сергеевич пушкини шаҳри исфара ва дастпарварони мактаби байналмилалии контакт идомабахши ин чорабинӣ гардид. ҳамзамон дар консерт ансамбли доиранавозони қасри фарҳанг, сарояндагони хушовоз искандар файзиддинов, абдураҳмон бобоев ва фалаксаро абдуқавӣ исмонов бо суруду таронаҳои худ ки тараннумгари дӯстии байни ду кишвар буд рӯҳии меҳмононро болида гардониданд. барномаи консертӣ бо суруди таҷикистан и россия дар иҷрои абдураҳмон шамсиев анҷом ёфт. рамзия ҷораева, валиҷон дӯсматов, Азия. ташаккули фазои мусоиди сармоягузорӣ ва татбиқи саноати кунунӣ бо сурати кишвар таҳти ин унвон дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон конфронси илми назариявии ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ки дар ҳафти он як қисми иштирокчиён тавассути онлайн доир ба мавзӯи конфронс маърузаҳо ироа намуданд. муфассалтар дар гузориши Мюниса Таева. дар маҷлисгоҳи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмии назариявӣ таҳти унвони ташаккули фазои мусоиди сармоягузорӣ дар татбиқи саноати кунунӣ бо сурати кишвар баргузор шуд. дар кори конференсия коршиносон, олимон, кормандони муассисаҳои илмӣ ва таълимии ҷумҳурии Тоҷикистон ва хориҷи кишвар иштирок ва баромад карданд. нахуст ректори донишгоҳ профессор Мӯмин Шарифзода ҳамоиши байналмилалиро ифтитоҳ намуда меҳмононро ба иштирокчиён муаррифӣ кард. Особое значение приобретает вопрос привлечения инвестиций, как внутренних, так и внешних, и создания привлекательных условий для работы инвесторов. В этих условиях чрезвычайно важно правильно оценить открывающиеся возможности и перспективы, вовремя выявить потенциальные опасности и риски и выбрать наиболее оптимальный вариант для эффективного развития. С гордостью хочу отметить, что сегодня Таджикский государственный университет права, бизнеса и политики вместе с другими вузами Таджикистана при активном участии наших партнеров ведет целенаправленную педагогическую и исследовательскую работу по созданию условий для ускоренной индустриализации страны для привлечения внутренних и зарубежных инвестиций. ҳадафи конференсияро мубодилаи афкори олимону муҳаққиқон барои фароҳам овардани фазои мусоиди сармоягузорӣ, баландбардоштани самаранокии меҳнат дар соҳаи саноат, дастгирии давлатии соҳибкорӣ дар самти ташаккули иқтисодиёти индустриалӣ арзёбӣ кард. муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Лутфия Абдухолиқзода тариқи онлайн маъруза намуда мавзӯи конференсияро актуалӣ номид ва дар табодули таҷриба назаррас арзёбӣ намуд. Стоит отметить, что целью данной конференции
тенденцией является обмен мнениями ученых и специалистов по созданию благоприятного инвестиционного климата, разработка научно-практических рекомендаций по повышению производственности труда в сфере промышленности, государственной поддержки предпринимательства с позиции формирования индустриализации экономики. дар идома Тӯлқин Тешабоев, директори донишкадаи молияи шаҳри Тошканд баромад кард. ҳамзамон дар кори конференсияи байналмилалӣ сардори раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятии Суғд Шарифҷон Ахмедов, директори маркази такмилии ихтисос ва бозомӯзии кормандони хизмати дипломатии вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳматулло Мирбобоев ва чанде аз роҳбарону намояндагони донишгоҳу донишкадаҳо, марказҳои илмиву таълимӣ, корхонаҳои саноатӣ тариқи онлайн вобаста ба мавзӯи конференсияи байналмилалӣ маърузаҳо ироҳа намуданд. дар доираи кори конференсия мавзӯъҳои фазоии мусоидӣ, инвеститсионӣ, муаммоҳо ва хусусияти ташаккул, муҳити сиёсӣ ва ҳуқуқӣ, омили калидии саноатикунонии босурати иқтисодиёт, аҳамияти суботи макроиқтисодӣ дар ташаккули иқтисодиёти индустриалӣ, сиёсати давлатии ҷиҳати такомули фазои корӣ, риояи ҳуқуқи ташаккули иқтисодиёти индустриалӣ, инвеститсияҳо дар шароити саноатикунонӣ, рушди соҳибкории хурд ва миёна, дурнамо шартҳо ва саноатикунонӣ дар шароити рақамикунонии иқтисодиёт муҳокима гардиданд. дар қисмати дуюми ҳамоиши байналмилалӣ як қатор кормандону устодон ки ба натиҷаҳои баланди илмиву таълимӣ сазовор гардиданд, бо ифтихорномаву сипоснома қадршиносӣ шуданд. ба меҳмонони конференс низ тӯҳфаҳои рамзии раёсати донишгоҳ тақдим карда шуд. Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия. корҳои ободонии созандагӣ ба муносибати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар гӯшаву канори кишвар бо маром идома доранд. роҳбарият ва мардуми саховатманди ноҳияи Ашт тасмим гирифтанд ки роҳи мошингарди Хуҷанд Аштро аз таъмири хушсифат бароранд. бояд гуфт ки дарозии ин роҳ 94 километрро ташкил дода, он солҳои 60-уми асри гузашта сохта шудааст. ба муносибати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ашт корҳои ободонӣ вусъати тоза касб мекунанд. аз ҷумла дар назар аст ки давоми то 4-5 моҳи оянда роҳи мошингарди Хуҷанд Ашт бо асфалти гарм таъмир карда шавад. ин иқдомро раиси ноҳия зимни мулоқоташ ба соҳибкорон пешниҳод намуд ва он аз тарафи мардуми саховатпешаи ноҳия дастгирии ҳамаҷониба ёфт. ин ташаббусро бевосита роҳбари ноҳия Муҳаммадзода Шӯҳрат пешниҳод карданд ва аз ҷониби соҳибкорон ин иқдом пурра дастгирӣ ёфт ва дар маҷлис 72 нафар ташаббус карданд ва маблағи интизорӣ 1,672,000 сомон муайян гардид ва ин раванд бозам идома дорад ва мо боварии комил дорем ки дар фурсати кӯтоҳтарин, яъне дар фурсати гармое ки барои мунфарш кардан бисёр мусоид аст, давоми 4-5 моҳи оянда роҳи Хуҷанд Ашт аз сарҳади Ӯзбекистон, яъне ки деҳаи Навбуниёд то Хуҷанд роҳ бо асфалти гарм, яъне таъмири худа ёбад. бояд гуфт ки чанде пеш раиси ноҳияи Ашт Шӯҳрат Муҳаммадзода бо соҳибкорон мулоқот намуда таъкид дошт ки дар паёмашон пешвои миллат гуфтанд ки солҳои 2022-2026 дар қатори дигар шаҳрноҳияҳо роҳи Хуҷанд Ашт дар муҳлатҳои муайян гашта таъмиру аз навсозӣ карда мешаванд. аммо ҳоло мо бояд барои беҳтар кардани ҳолати роҳ саҳм гузорем ва дар ин бора аз соҳибкорон даъват ба амал овард. соҳибкорон ҳам пешниҳоди роҳбари ноҳияро хуб пазируфта гуфтанд ки дар пайравӣ ба сиясати оқилонаи пешвои миллат мо омодаем ки баҳри ободонии маҳал ҳиссагузорӣ намоем. чуқуриҳое ки дар натиҷаи боридани борони пайваста ҳосил шуда буду боиси масалан чанд ҳолатҳои ногувор барои автомашинаҳо буд, ин танҳо бо роҳи хобондани асфалти гарм, яъне таъмири ҷорӣ мешавад. яъне асфалти хунук не балки асфалти гарм ки метавонад якчанд соли оянда ҳамин хизмати хуб карда бошад барои мардум. аз ин боис масалан бо иқдоми махсус раиси ноҳия Шӯҳрат Муҳаммадзода ҳамин кор роҳандозӣ шуда истодааст.
алакай дар давоми 4 рӯз зиёда аз 600 000 сомонӣ маблағ ҷамъ гардида барои таъмири он бошад наздик 1 млн 700 000 сомонӣ маблағ пешбинӣ шудааст. тавре ки зикр мегардад барои шаффофияти харҷи ҳар як сомонии маблағҳои ҷамъшудаи соҳибкорон масъулин вазифадор гардиданд. ҳамзамон тавассути сомонаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва шабакаҳои иҷтимоӣ маблағҳои ҷамъшуда ва хардшуда нашр карда мешаванд. бояд гуфт ки роҳи хуҷанд-ашт 94 километрро ташкил дода солҳои 1960 бунёд гаштааст ва мардум аз ҳолати он изҳори нигаронӣ мекунанд. гузориши Афзал Бусулиев, Қобил Ҷоншарипов, Азия. бар асари тамбашавии одамон дар ҷануби Нигерия беш аз 30 нафар ба ҳалокат расиданд. ин ва дигар хабарҳо аз хуриҷи кишвар бо истифода шабакаи Евронюс манзури шумо мегарданд. дар муниципалитетҳои Ресифе ва Олинда дар шимолу шарқи Бразилия ки боришоти шадид аз рӯзи сешанбе боиси обхезӣ ва лағзиши замин шуд, 56 нафар ҳалок ва 50 нафари дигар бедарак шуданд. мудофии граждании иёлоти Пернамбуко хабар дод ки наздик 4000 нафар сокинони ин минтақа манзили зисти худро аз даст доданд. мақомоти маҳаллӣ ҳушдор медиҳанд ки дар рӯзҳои наздик шароити обу ҳаво метавонад номусоид гардад. Жаир Болсонару, президенти Бразилия, ба хонаводаҳои қурбониён изҳори ҳамдардӣ кард ва барои кӯмак ба амалиёти ҷустуҷӯ ва наҷот ба ин минтақа нерӯ фиристод. ба ду шаҳри аз ҳама осеб дида ба маблағи 5 миллион евро кӯмаки башардӯстона ҷӯ доштааст. аз аввали сол инҷониб садҳо нафар бразилиягиҳо бар асари офатҳои табиӣ ҳалок шуданд. моҳи феврал дар Петрополиси иёлоти Рио-де-Жанейро бар асари обхезӣ ва фаромадани ярч беш аз 230 нафар ҷони худро аз даст доданд. бар асари тамбашавии одамон дар ҷануби Нигерия зиёда аз 30 нафар ба ҳалокат расиданд. фоҷиа дар шаҳри Порт Харкорти иёлоти Риверс рух дод. одамон ба чорабинии хайриявие ки ибодатгоҳ дар яке аз клубҳои маҳаллӣ ташкил карда буд, кӯшиши ворид шуданро карданд. дар он ҷо ба камбағалон тӯҳфаҳо, либосҳо, хӯрокворӣ тақсим мекарданд. гуфта мешавад ки дар миёни қурбониён як зани ҳомила ва кӯдакони зиёд ҳастанд. ҳадди ақал 7 нафар дар беморхона бистарӣ шуданд. ҳамчунин маълумот мавҷуд аст ки намояндагони ибодатгоҳ аз ҷониби наздикони қурбониён мавриди ҳамла қарор гирифтаанд. дар соли 2013 дар як ибодатгоҳи серодам дар иёлоти Анамбра дар ҷанубу шарқии Анамбра 24 нафар зери пой гузошта шуданд. пас аз як сол дар шаҳри Абуҷа ҳангоми интихоби номзадҳо ба мансабҳои давлатӣ 16 нафар бар асари тамбашавӣ ба ҳалокат расиданд. бар асари таркиши шадид дар масҷиди Суни мазҳаб дар Кобул 5 нафар кушта ва 22 нафар ҷароҳат бардоштанд. дар ин рӯз дар пойтахти Афғонистон ва Мазори Шариф дар шимоли ин кишвар як силсила таркишҳо рух дод ки дар маҷмӯъ 15 нафар ҳалок ва беш аз 30 нафар маҷрӯҳ шуданд. то ҳол ҳеҷ гурӯҳи масъулиятро ба уҳда нагирифтааст. сафари хатарнок ва хастакунандаи баҳр барои 294 муҳоҷире ки 10 рӯз пеш дар соҳилҳои Либия наҷот ёфта буданд бехатар анҷом ёфт. киштии Океан Викинги созмони ғайриҳукуматии СОС Медитеране рӯзи душанбе пас аз гирифтани иҷозат аз мақомоти Италия дар бандари Ситсилия таваққуф кард. дар миёни наҷотёфтагон 49 кӯдак ва чанд зани ҳомиладор низ ҳастанд. тибқи иттилои Вазорати корҳои дохилии Италия аз аввали сол то кунун 18 000 муҳоҷир тавассути масири баҳри миёназамин ба ин кишвар ворид шуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 4000 нафар зиёд аст. дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон бозии санҷишии худро доир намуда ба шаҳри Тошкент сафар кард. ин ва дигар хабарҳо аз олами варзиш манзури шумо аст. дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон таҳти роҳбарии иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ Аслиддин Ҳабибуллоев пеш аз марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2022 охирин бозии санҷишии худро доир намуда ба шаҳри Тошкент сафар кард. чанде пеш тими олимпии мо дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти Тоҷикистони шаҳри Хуҷанд бо якачини бошгоҳҳои вилояти Суғд бозии санҷишӣ гузаронида бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд. голи ягонаро ҳамлагар Муҳаммадалӣ Азизбоев ба самар расонид. дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2022 дар шаҳри Тошкент дастаи мо дар гурӯҳи Д бо тимҳои миллии Арабистони Саудӣ 3 июн, Аморати Муттаҳидаи Араб 6 июн ва Ҷопон 9 июн вомехӯранд.
пойтахти Испания футболбозони клуби шоҳонаро ки маротиби 14-ум барандаи лиги чемпионҳо гардиданд бо тантана истиқбол гирифт. Дастпарварони Карло Анчелотти ҷомро аз маркази Мадрид гузарониданд. Аз рӯи анъана таҷлили қаҳрамонии Реал Мадрид дар майдони Сибелес баргузор шуд. ҷомро ҳамлагари фаронсавии тими Реал Мадрид Карим Бензема ва ҳимоятгари бразилӣ Марсело ба ибодатгоҳи Алмудена ворид карданд. Баъдан ҷом ба варзишгоҳи Сантьяго Барнабеу бурда шуд ки маҳз дар он ҷо рӯзи шанбе тақрибан 60,000 мухлис бозии тақдирсозро тамошо карданд. Бояд гуфт ки ин 8-умин ғалабаи пайдарпаи Реал Мадрид дар финали лигаи чемпионҳо мебошад ки дастаи Ливерпулро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. дар Москав дар варзишгоҳи Лужники бозии ниҳоии ҷоми Русия оид ба футбол ба анҷом расид. Дар вохӯрии финали дастаҳои Спартак ва Динамо бо ҳам рақобат карданд. Бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи сурхсафедҳо анҷом ёфт. Аллакай дар дақиқаи 10 Александр Соболев ҳисобро кушод, аммо дар дақиқаи 55 Динамо ҳисобро баробар кард. Дар дақиқаи 72 легионери Спартак Куинси Промес голи пирӯзиоварро ба самар расонд. Дар дақиқаҳои боқӣ монда ба динамочиён муяссар нашуд ки натиҷаро тағйир диҳанд. Дар вақти иловашуда Динамо ба пеналти ҳуқуқ пайдо кард, вале Даниил Фамин онро аз даст дод. Спартак бори 4 дар тарихи худ барандаи ҷоми Русия гардид. Пауло Ваноли исбот кард ки таъин шудани ӯ ба вазифаи сармураббии ин даста иштибоҳ набуд ва клуб ҷомро дар 100-солагии бошгоҳ ба даст овард. дар Шветсия кампири 103 сола бо парашют ҷаҳида рекорди нави ҷаҳонӣ гузошт. Бахши рекордҳоро ҳамроҳ тамошо мекунем. Рут Ларсени 103 сола аз Шветсия бо парашют ҷаҳида ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуд. Рӯзи 29 май ин зан кӯҳансолтарин нафар дар ҷаҳон гардид ки ин амалро иҷро кардааст. Рут Ларсен 90 сола буд вақте ки ба осмон таваҷҷӯҳ кард. Ӯ парапланро озмуд ва дар кураи ҳавоӣ парвоз кард. Дар соли 2019 ин бонуи шведӣ аввалин парвози парашютро анҷом дод. Он вақт Рут 101 сола буд, аммо ин дар он замон рекорди ҷаҳонӣ набуд, зеро чанд моҳ пеш аз ӯ Кэтрин Ходжси амрикоӣ дар синни 103 сола ва 129 рӯза аз ҳавопаймо ҷаҳида буд. Ҳамин ки Рут Ларсен аз ин синну сол гузашт, боз бо парашют ҷаҳида рекорди нав гузошт. Соати 14 ба вақти маҳаллӣ рӯзи якшанбе 29 май ӯ ин амалро дар наздикии шаҳри Муталаи Шветсия анҷом дод. аз рӯи маълумоти марказҳои обу ҳаво санҷӣ пагоҳ дар шаҳри Хуҷанд ҳавои офтобӣ дар назар аст. ҳарорат рӯзона 30-32, шабона 22-24 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосфери 728 мм сунчаи симобиро ташкил дода, шамол аз самти ғарб 3-5 метр дар ҳар сония мевазад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии Навид ба интиҳо мерасад. ба ҳар яки шумо шунидани танҳо хабарҳои хушро таманно мекунем. то барномаи навбатӣ саодатманду сарбаланд бошед.